Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ба ҳаматон бародаро хуш омаден. Ҳами видеоро тамошо мекунен. Ай аввалеш то охирша внимательно ягон ҷоша пропускат накарда, иншаллоҳ ки баъд дар комментария ҳақурат мекунен. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Омади моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак боша. Бародароне ки дар шаҳри ғарибиен. Ман имина номи ғарибӣ мегирам барои чӣ? ҳозир шумо мефаҳмед мақсади мара. Ман дина як сторис кардам дар ами инстаграмам, як сторис кардам ва дар ҳамон сторисам гуфтам ки инахе гуфтам дар сторисам: салому алайкум бародаро, як сухан мекунам. ҳами сухани ман ба подписчико дахл надора, яъне подписчико ҳами мардуме ки дар интернет тамошо мекунанд, ба ҳамино дахл надора ва ба мардуми ом, ба тамоми ҳами мардум дахл надора ҳами сухани ман. Ва цифр ном гирифтам. Аммо видеои на дар ҳами каналам ҳастай бинед. Ман гуфтам ки ҳами гапи ман ба ду одам дахл дора. Тамом, дига ба ягон кас дахл надора. Ва мақсади хидма, мнение, фикри хидма гуфтам ба ҳамон ду одама. И ду одам киян? Де бародар видеообращение кардаган, яташ дар канали Ҳақҷӯй ТВ, ята дигаш намедонам, як канали кимчида Ҳақ ТВ буд, чимчи канал буд. Ман ҳамин ду видеообращениеро дидам. Ҳамин ду бародари тоҷика ки видеообращение кардаган, дар видеообращениешон блогероро ҳақорат кардаган ки мо гӯшна мондагем, шумо блогеро дар ки ҷоем. Ман намедонам барои чӣ и бародар гӯшна мондай ва блогероро ҳақорат карда. ҳамаи шумо медонем ки ҳамин блогерои бечора аи моҳ ба аи моҳ ждат мекунанд ки кай ҳамин ютуб $200 ё $150 пулшон битаву я проблемаи зиндагишона пеш баранд. ҳамин хел ҳаст? ҳамин хел аст. Ва и бародар буромадагӣ ман намедонам барои чӣ тамоми блогероро ҳақорат кардаган. шумо ҳаромо, шумо паъато, шумо паданалато, шумо ҳамин мирданак ҳақорат кардагиай. ва ҳамин чиз дар ман сахт расидагиай бародаро. гапи ҳамин ду одам дар ман сахт расидагиай. бас барои чӣ? Барои ин ки вақте ки блогеро, ман, канали Голос Мигранта, Роҳнамо, Акай Мансур, Акай Диловар Сафаров, Парвиз, бо кия ай блогеро? Парвизи Путки Дабро, баъд бародарои Инстаграм, Ягала, Маладёш ТЖК, Делай Дабро, Таҷ Муслим, канали Ҳоҷи Мирзо, баъд хай бисёран карочи. Як ҷамъ шидагӣ, мисол ҳамин кора ташкил кардагӣ, ҳамин мардуми дар шаҳри ғарибӣ будагиро ёрдам кардестем ба продукти. Зиёда ай 3000 семьяра то ҳамин рӯза ёрдам шидагия. Зиёда ай 3000 семья, 1000 тай дигаш студента, 1000 таш ай ҳамиё 1000 студента ба продукти таъмин кардагим. И чизе ки мисол ғарибо худшон ёрдам карданд, дар ҳамун карта пул партофтан, картае ки ҳамаи блогеро мондагӣ буданд ва ҳамун карта дар ҳамун мардум касе пул дошт, пул партофт, ҳамун пула дар ҳамун семьёҳои камбағал ёрдам кардем. Даводав кардем, шаву рӯз хоб нарафтем, смс ҷавоб додем, адрес гирифтем, навистем, списка кардем, борроӣ кардем, мисол хизмат кардестем. Миннат нашава, Аллоҳ қабулш кунад. Ва ҳамин бародар вақти видеообращение мекунад, мега ки шумо блогеро ҳамади хали, ҳамин чиз сахт расидагия дар ман бародар, вақте ки ман барои бародарони муҳоҷирам ҳамин қадар хизмат кардестам. И ман ҳозир миннат накардестам, ман аз барои Аллоҳ кардестам ҳамин чиза. ва чизе ки беғарз ай фонд ман хидм кардестам, мисол ман и чизша ягон вақт реклама кардагӣ нестам, и намекунам бародаро. ва дар болои ҳамин бародаро мехезанд, моро ҳақорат мекунанд. шумо блогерои хали ва вақти агар ки блогеро гуфтанӣ шидӣ, бояд номи блогера бигирӣ, кадом блогера ту ҳақорат кардестӣ. вақти блогеро ки гуфтӣ, значит ту ҳамаи блогероро ҳақорат кардестӣ. ва ман дар ҳамин ду одам ҷавоб додагим ки блогеро язнатон нестанд ки мисол ту бихезӣ блогероро ҳақорат куниву блогеро бихезан ба тура авқота барам, продукта барам. блогеро чени метонистагишон кадестанд. ва ҳамин гапи мара ҳамин бародаро намедонам барои чӣ, ба кадом мақсад дар таи комментария ман навистестиям ки ту чӣ ба муҳоҷирора гуфтести ки ту ғарибора гуфтести ки блогеро язнатон нестанд. бародарҷоно,
ман ягон ғариба ягон чӣ нагуфтам, ягон муҳоҷира ягон чӣ нагуфтам, ягон подписчика ягон чӣ нагуфтам. номри цифра бо гирифтагим ки да ҳамун сторисам ин ҳамин видеом ҳамин канал да ҳаста як бор тамошо кине. номша гуфтагим ки ду одам да дахл дора ҳамин гапи ман да подписчикову да дига тамоми зоти одамизод дахл надора гуфтагим. ва яды канали шайтоно ҳамун видеои мара гирифтиам биридияна ҳамун ҷое ки ман мегӯм блогерои аз натонестан ку ҳамунҷара гирифтиан да каналошо мондиан как будто ман ҳамин мардуми муҳоҷири амхалӣ гуфтагӣ бошам. шумо аввал саҳифаи худам дуроен ҳамун видеои оригинала тамошо кунед. чем ин қадар ҳақорат кардан, ҳақоратҳои безеб кардана бародарон пагаи дигар рамазон аст. чӣ дар кор ин қадар ҳақорати безеб кардан? пешаи рамазон як камакак ам боша ҳамин ҳақоратҳоро бас кунед. не ки як хеле ба фикрам дар ҳамун рамазон ам ҳақорат мекунед. алон нигаҳбонтон боша. мисол сухани ман ана ҳамин буд. ба ду одам дахл дошт ва ба ягон каси дигар дахл надошт. ва агар ҳамин гапи ман да ягон подписчикои ман ё ки да ягон мардуми ғариби ҳамин муҳоҷиро сахт расидагӣ боша, ман ай ҳамаи шумо узр мепурсам ки ҳамин сухани ман да шумо сахт расидагӣ боша. лекин одамои баақл мисол ҳамон видеоро тамошо кардан, мақсади маро фаҳмидан. ман пешаи видео гуфтаистам ку ба подписчико дахл надора, ба мардум дахл надора, ба ду одам дахл дора. одами мисол баақл гӯш кард фаҳмид. и ба ягон подписчик, ба ягон ғариб, ба ягон муҳоҷир, ба ягон ҳофизи блогер ягон кас дахл надошт, фақат ба ду одам дахл дошт. тамом ҳамин чиз. ва ҳамин чиза барои чӣ шумо ин қадар ҳақорат мекунед? ман намефаҳмам ки вақте ки вай ҷувонмардай, вай мардакай, вай нанги номус дора, ранги блогер охи чӣ ба вай гӯшна мемондай мехистай блогера ҳақорат мекардай? бародаро ман намефаҳмам. охи блогер ай вай қарздор нестай, ай вай должи нестай бародаро. ай ягон кас должи нестай блогер. блогер фақат чӣ кор карда метавонад? агар шумо ки мисол маҷбур мекунед блогера ё ки ягон мисол кори хайр да илтимос мекунед, блогер ҳама қадар кор карда метавонад ки картаи шуморо бимонаву да халқ нишон бида ки мардум ҳамин одам ҳамин хел проблема дорад. агар ки шумо хоҳен ҳамина ёрдам кунед, нахоҳен накунед. ва ҳамина ҳозир шумо дар блогеро миннат кардастен ки шумо гадоҳо я умр картаҳотон мондагӣ гадогӣ мекардед. якумш ман ҳамин кора накардам ягон бор дар ҳаётам. ягон бор ман картама намонда мардума пул нагуфтам. пули бедарди миён накунам ки дар ман ёрдам, ман ҳамин чиза напурсидам. буд яда блогере ки ҳо карта мондан пурсидан ки дар ман компютер харида, лекин ман ҳамин кора кардагӣ нестам бародаро. барои ҳамин ҳамаи блогеро гуфта ҳақорат кардан дар кор нестад. нав 2 ҳафта шид ака дар карантини. нав 2 ҳафта шид. дар 2 ҳафта неужели ту дар таво гӯшна шидагӣ бошӣ ки ту бихезӣ барои шикамат блогероро ҳақорат кунӣ? ака карантина 2 ҳафта шида, ҳамин дар як моҳ продуктаи ҳамин хонаи ту максимум 5000 рубл мешавад. неужели ту 5000 рубл ту ҳамон қадар мардаке ки 5000 дар кисад надорӣ ки ту шикамта сер карда натонӣ биброи блогера ҳақорат кунӣ? пага ту зангири зану гудакта чӣ хел мехӯрони гӯшна мона бори кӣ мекунӣ ман намедонам. вақте ки шумо бояд дар блогер муроҷиат накунед, шумо дигар ҷо муроҷиат кунед вақти гӯшнае, вақти дар проблемае. ҳамин блогер ранги шумо одамай бародаро дар ҳамин шаҳри ғарибиай блогероам дар ҳамин карантинан я барбараш. ман як моҳ шид дар карантин дар дирни хонаём бародар. мисол дига блогеро дар Россия бисёран ку ҳаваям ҳамин хел дар карантинан бародаро. чӣ ба шумо блогер гуфта ҳақорат мекунед? мисол ман ҳамин чизша намефаҳмам ки ба ҳамун бечора як моҳи дароз видео мекуна ки ай моҳ ба ай моҳ ҳамун ютуб ягон 200 ё 300 доллар пулуш битияд. 200-300 доллар пулуш бита ва ҳамура гира зиндагиша пеш бара ва айсари ҳамун пул ягон микрофонша мехара, ягон батареяш тамомеша мехара. видео пидео мекунам, мисол проблема дора, блогерам бояд ягон чи да худаш бихара ку барои корша пеш бурдан. агар калимаи блогер ин маънеш ки видео блогер видео мекуна дар ютуб мепартояд, ин ягон маънаи миллионера надора.